салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатро дар такя ба рақобатҳои даври 12-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум манзуратон мегардонем. даври 12-уми лигаи якум ғайриинтизор дар ҷадвали мусобиқа тағйиротҳои ҷиддӣ ба миён овард. дастаи моҳир бо роҳбарии яке аз пуртаҷрибатарин мураббиҳои тоҷик Мубин Эргашев садри ҷадвали мусобиқаро соҳиб шуданд ва лидери қаблӣ дастаи Саразро яку якбора ба мавқеи панҷуми ҷадвал бурданд. Ҳулбуку Панчер дар чоргонаанд ва дастаи Саройкамар бошад мавқеи дуюмро аз даст надод. ин дар натиҷаи рақобатҳои пешгӯинашавандаи давр буд ки ҳамаро иваз кард. чизи аҷиби дигар ин буд ки Исфара аввалин ғалабаи худро дар мавсим ба даст овард ва шумораи имтиёзҳои худро ба 4 расонид. онҳо дар муқобили Мастчои ноҳияи Мастчо ғалаба ба даст оварданд, вале ин ғалаба онҳоро аз таххонаи ҷадвал наҷот додан натавонист. гап сари ин аст ки агар аз ҳама бозии сергол миёни Исфараву Мастчо бошад, пас 5 голи онро маҳз бозингарони дастаи Исфара ба дарвоза ворид карданд ки ин аввалин ғалабаи онҳо ва он ҳам бо ҳисоби калон барои исфарагиҳо буд. хулас даври 12-ум ҳамчун даври хотирмон барои баъзе дастаҳо то охири мавсим фаромӯшнашаванда боқӣ хоҳад монд ва мо дар барномаи имрӯза дар мавриди натиҷаҳои рақобатҳои даври мазкур пурратар ҳарф мезанем. сараввал аз рақобати дастаҳои Панчари Ҷалолиддини Балхӣ ва дастаи Ҷиликул ҳарф мезанем. ин бозие буд ки пур аз фурсатҳои ҷолиб, лаҳзаҳои хатарнок ва голҳои пайдарпай ки фақат як даста аз ин чизҳо лаззат бурду халос. дастаи Панчар ҳарчанд ба меҳмонӣ рафта буд, вале кирои тай кардани на он қадар роҳи дароз ба халтаи пур аз голу 3 имтиёз ба хона баргаштанд. агар ҳамаи имкониятҳои худро истифода бурда метавонистанд, шояд дар футболи лигаи якум дастгоҳи худкори голҳисобкунӣ ҷорӣ мекарданд. тими Ҷиликулро аз ҳад сахт намегирем, чун онҳо аввалин мавсими худро паси сар мекунанд ва ҳамаро ба як чашм нигоҳ менамоянд. дар ин рақобат андешаи ман ин аст ки таҷриба нисбати истеъдод андаке зур баромад ва ҳисоб билохира андаке калонтар шуд. ин чӣ бозие буд ки мо атрофи ҳисоби калон ҳарф задем, ҳамкоронамон нақл мекунанд. аз лаҳзаҳои аввали бозии футболбозони дастаи Паншер ташаббуси майдонро ба даст гирифта бо ҳамлаҳои пай дар пай ба дарвозаи меҳмонон фишор оварданд. бозингарони хати миёна ва ҳамла бо ҳамкории хуб тавонистанд фазои бозиро пурра зери назорат қарор диҳанд ва барои ҳамдастагони худ имкониятҳои зиёди голзанӣ фароҳам оваранд. маҳз чунин бозии фаъол самар дода Муродалӣ Исмоилов аввалин шуда ҳисобро боз намуд. голи аввал ба футболбозони мизбон рӯҳияи тоза бахшид. онҳо ҳамлаҳои худро боз ҳам пурзур карданд. дар идомаи рақобат Сунатулло Азизов маҳорати баланди инфиродӣ нишон дода тӯбро вориди дарвозаи дастаи Ҷиликул намуд. бо ин голҳо бартарии Паншер назаррас гардида қисми аввали бозӣ таҳти бартарии пурраи мизбонон ҷараён гирифт. дар қисми дуюми вохӯрӣ низ манзараи бозӣ тағйир наёфт. футболбозони дастаи Паншер бо иҷрои тактикаи бозингарии хуб бозии муташаккилона нишон дода имкон надоданд ки меҳмонон ташаббусро ба даст гиранд. ҳамлаҳои пайвастаи мизбонон дар ин қисмати бозӣ низ натиҷаи дилхоҳ доданд. Қурбонбой Шералиев бо зарбаи дақиқ голи чаҳоруми дастаашро ба самар расонида ҳисоби бозиро боз ҳам калонтар намуд. баъдан Муродалӣ Исмоилов голи дуюми худро ба номаш сабт кард. дар дақиқаҳои охири бозӣ бошад Давлатбек Саидаминов аз имконияти мусоид истифода намуда шашумин голи дастаашро ба ҳадаф расонд. ҳамин тариқ рақобати дастаҳои Паншер ва Ҷиликули ноҳияи Дӯстӣ бо ҳисоби бузург 6-0 ба суди футболбозони дастаи Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ анҷом ёфт. ин пирӯзӣ ба даста 3 имтиёзи муҳим оварда мавқеи онро дар ҷадвали мусобиқа боз ҳам беҳтар намуд. албатта аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи бозингаронро мухлисона бо ин ғалабаи бузург табрик мекунам. баъдан ситоди мураббиён ва роҳбарият пеш аз ин бозӣ албатта бо бозингарон мо суҳбати тӯлонӣ доштем, чун дастаи Ҷиликул онро нодида нагиранд. дастаи хуб аст. дар вақти ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон иштирок кардан бо онҳо мусофиҳ карда будем.
таҷриба нишон медиҳад ки вақте ки бозии пешина агар бурд анҷом ёбад албатта таъсири хуб мерасонад. ба ҳамин хотир мо бозие ки бо клуби артиш бозӣ доштем албатта таъсирро расонад ки ин бозиам бозии хуб шуд ва боварӣ дорам чунин бозиҳоам дар ояндаам натиҷаҳои хуб ба даст меорам. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба натиҷаи рақобатҳои дигари давр. Сарҳачӣ дар майдони худ аз дастаи Душанбе бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд. Дастаи Сарои Камар бошад дар майдони худ дастаи Шодмонро қабул кард ва бо ҳисоби 1-0 мувоҷиҳаи шикаст намуд. Шоҳмансур бошад дар майдони худ аз дастаи Рангон бо ҳисоби 3-1 мағлуб гардид. Сомон бошад дар майдони худ мисли дастаи Шоҳмансур аз дастаи Моҳир бо ҳисоби 3-1 дучори шикаст шуд. Исфара бошад дар майдони худ дастаи Масчорро қабул кард ва бо ҳисоби 5-3 мағлуб намуд. Жиликул дар майдони худ ба дарвозаи дастаи Панчер ҳатто 1 гол зада натавонист, вале бозингарони Панчер бошанд бо ҳисоби 6-0 дар ниҳоят ғалаба ба даст оварданд. Рахш бошад аз дастаи Ҳулбук бо ҳисоби 2-0 мағлуб гардид. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали мусобиқа. Дастаи Моҳир бо 23 имтиёз садри ҷадвали мусобиқаро соҳиб гардид. Сарои Камар бошад аз мавқеи худ берун нашуд, яъне дар мавқеи дуюм боқӣ монд ва Ҳулбуку Панчер мавқеҳои сеюму чорумро миёни худ тақсим карданд. дастаи Саравс ки қаблан лидери ҷадвал ба ҳисоб мерафт мавқеи панҷумро ишғол кард ва Исфара бошад бо 4 имтиёз дар таххонаи ҷадвал қарор дорад. акнун дӯстони азиз таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобатҳое ки дар даври 16-ум ба миён меоянд. дастаи Шодмон дар майдони худ дастаи Шоҳмансурро интизор аст ва Мастчов бошад бо дастаи Сарҳачӣ мубориза мебарад, Панчер бо дастаи Сомон, Рангон бо дастаи Ҷиликул, Ҳулбук дастаи Сарои Камарро интизор аст ва Моҳир бошад бо дастаи Саравс рақобат хоҳад кард. ин нашин ин нашри навбатии барномаи фат буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. то нашри навбатии барнома пирӯзу поянда бошед.